салом дӯстону мухлисони ҳамешагии канали Барсатиҷӣ. Имрӯз талабҳои худро аз гапу чап атрофи дастаи ПСЖ оғоз мекунем. Албатта ин бесабаб нест, зеро ПСЖ тағйироти бузурге дар ҳайати худ карда истодааст ва парижиҳо ният доранд ки якчанд бозингарони дастаи Барселонаро ба даст оранд. Месси дигар бо ПСЖ нест, Неймар дигар мисли қабл обрӯ нуфуз надорад, Мбаппе нияти тамдиди ҳамкорӣ бо ПСЖ-ро надорад. Ана Насир Эл-Халайфӣ бошад, ҷойгузини онҳоро аз Барса овардан мехоҳад. То куҷо ин ҳам ҳақиқат дорад ва кадом бозингар ба радари қаҳрамонони Фаронса афтодааст? Имрӯз бароятон ҳарф хоҳем зад. Лутфан обуна шуданро фаромӯш насозед ва бо лайки обдори шумо мо низ наворро оғоз мекунем. дӯстон, Барселона дар тури тобистонаи худ дар Амрико якчанд бозиҳои дӯстона ва санҷиширо гузаронида истодааст. Имшаб мо шоҳиди Эл Классико дар бозиҳои дӯстонаи ду дастаи бузурги испанӣ хоҳем шуд. Реал ҳайати тозаи худро аз санҷиш гузаронида истодааст ва хавӣ бошад қуввату товони бозингарони бо таҷрибаи худро мебинад. Тамошои ин рақобати ҷолиби имрӯзаро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус ба ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. акнун сари масъалаи асосӣ бармегардем ки бо ивази сармураббӣ ПСЖ нияти тақвияти ҳайатро бо истифода аз бозингарони Барселона дорад. Парижиҳо варианти ҷойгузини Мбапперо дар сурати тарки даста кардан пайдо кардаанд. Усмон Дембеле варианти асосӣ аст ва аллакай хабарҳо баромаданд ки намояндагони ПСЖ бо агенти футболбоз дар тамос шудаанд. Аксари манбаъҳо тахминан мекунанд ки шояд рӯз ё соатҳои наздик ин чиз ба вуқӯъ ояд, яъне ки Дембеле ба зудӣ футболбози ПСЖ мегардад. Аммо аз тарафи дигар худи футболбоз чӣ қадар муҳим будани худро дар Барса хуб медонад ва аз вазъи феълияш розиам аст. Усмон нияти тарки Барса карданро надорад. Намояндагони Барса ҳам сабуриро пеша кардаанд ва боварӣ доранд ки шартномаи Дембеле дар зудтарин фурсат тамдид карда мешавад. ПСЖ нақша дорад ки 31 июл шартномаи бозингарро бо нархи 50 миллион евро харидорӣ кунад. Агар ин кор амалӣ нашавад, аз 1 август нархи шартномаи бозингар ба 100 миллион евро баробар хоҳад шуд. ҳадаф аз ҷалби Дембеле як аст. ПСЖ нақшаи бузурги худро амалӣ сохтан мехоҳад, яъне ки қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шуданд. Сабки Усмон ба Мбаппе шабаҳӣ дорад, ба ҳамин хотир ҳама талошро мекунанд ки ӯро ба даст оранд. Барои Барселона албатта талафоти кадрӣ мешавад, вале аз тарафи дигар ин трансфер метавонад ки сабукии хубе ба вазъи иқтисодии даста орад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? оё бо пешниҳоди маоши калон ПСЖ метавонад Дембелеро ба даст орад? ҳатман ки фикри худро дар комментария қайд кунед. Луис Энрике мақсад дорад ки хати нимҳимояи ПСЖ-ро бо ҷалби бозингарони ҷавону бо таҷриба пурра созад. Пинҳон нест ки Энрике дар мунтахаби Испания Гави ва Педриро истифода мебурд ва бо онҳо дӯстии наздик дорад. яке аз вариантҳои интихоб кардаи Луис Гави ба ҳисоб мерафт, аммо тибқи хабарҳои охир сармураббӣ аз роҳбарияти даста талаб дорад ки барои харидорӣ кардани Педри кӯшиши худро кунанд. Чанд ҳафта пеш ПСЖ бо агенти Педри тамос гирифтааст то дар бораи таваҷҷӯҳ ба бозингар хабар диҳанд. Бо вуҷуди ин Педри ин вариантро баррасӣ намекунад. Барса низ бо парижиён суҳбат карданӣ нестанд. хоҳиши ПСЖ ҳанӯз пеш аз мушкилиҳо бо Мбаппе ва омадани Луис Энрике ба вуҷуд омада буд. Дар Париж орзуи дидани дуэти Педри бо Килиан Мбапперо доштанд. шояд ки ПСЖ пешниҳодҳо кунад, аммо ягона хоҳиши Педри идома додани бозӣ дар Барса аст ва тағйир додани мавқеи ӯ қариб ки ғайриимкон мебошад. манбаи дигар хабар медиҳад ки Луис Энрике имкони ҷалби Педриро баррасӣ намекунад. ба гуфтаи манбаъҳои наздик ба мураббӣ ӯ инро талаб намекунад, зеро ин як амалиёти аз ҷиҳати иқтисодӣ ғайриимкон аст. ӯ аз ниятҳои бозингар огаҳӣ дорад ва намехоҳад ки барои Барса мушкилӣ эҷод кунад. Педри ният надорад ки Барсаро тарк кунад. гарчанде ки муносибат бо Энрике хуб аст, ӯ ба тағйироти муҳит майл надорад. ягона хоҳиши ӯ муваффақ шудан дар Барса аст ва нақша надорад ки дастаро дар ҳолати ногувор гузорад. мавзӯи дигаре ки ба навори имрӯза алоқаманд аст, ин чашма ҳамлагар Роберт Левандовски андухтани Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ мебошад. шайхони араб мехоҳанд ки Мбапперо аз фурсат истифода бурда харидорӣ кунанд, аммо агар мушкилоте дар раванди гуфтушунид сар занад, варианти эҳтиётӣ Левандовски мешавад. пеш аз ин ҳам пешниҳодҳо барои ҳамлагари полшагӣ зиёд буд, аммо Роберт онҳоро баррасӣ накард. баъди ҷалби ситораҳои футболӣ аз ҷониби Лигаи Арабистон ин гуна хабарҳо дигар ҳангомавӣ намешаванд, вале ба ҳар ҳол ҳолати дастаи Барса метавонад ногувор шавад, зеро нақшаҳо дар мавсими оянда бузург асту Левандовски дар он шомил мешавад. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед ва аз хабарҳои дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.